салому алейкум бародарони азиз. Як навора пешкаши шумо мекунем бародарои азиз. илтимос ҳамин навора то охира тамошо кунен. дар ҳамин навор модари мо ва шумост бародарон. на лангариҷон пеш ҳамо апа даём ҳамо апае гуфтум ки бечора вай позвоночик шапирасташа дига айҷош хеста наметавона ина бовар кун пакетҳои дору 2 пакет инами апае ки мебини ини апара овардагием иншоалло ина вай мекуна уколу доруоша мекуна инами апара аз забони худаш бо ягон сухан бишунав бугу апаҷон ягон гап ин лангари нодурам. Ассалому алейкум акай лангари. Шумо хуб сау саломатиё хуб. Илтимос агар илоҷаш бошад аз бароҳи ризои худо камакаем бошам ба ман кӯмак кунед. Илтимос мекунам аз ман ки кӯмаки нараси худованд ба шумо меҳрубон аст. бо аз як тараф не як тараф ба ҳамин хел модаро ки ёрдам мекунем ба шумо худованд. салому алейкум бародарони азиз. як навора пешкаши шумо мекунем бародарои азиз. илтимос ҳамин навора то охира тамошо кунен. дар ҳамин навор модари мо ва шумост бародарон. ҳамин модар бемории грижа дастае миёнаш бародаро ана як бор оператсия карда таи 200 000 да соз нашида бародаро. ба ҳамин хотир ана мо ба хулосаи омем ки ҳамин модарро ба Тоҷикистон равон кунем. шумо медонем ки ҳозир рафтан хеле қиин шидагиай. ин модарда 3 билет гирифтан дар кор бародарои азиз. модар намехеза айҷош ними чӣ хеле ки аст мо ҳозир видеоро мемонам дар давомаш чӣ хеле ки аст ҳамин модар ҳамин хеле аст дига берун рафта ва ин хеле наметонам. ба ҳамин хотир бародарҷоно модар модари мо ва шумо аст. мо дастгирӣ кунем кӣ мекунам. барои ҳамқа аз шумо хоҳиш мекунам бародарҷоно каме ҳам боша чанд қадаре ки зӯртон бираса ҳамин модарро як дастгирӣ кунем равонш кунем ба Тоҷикистон. Тоҷикистон да 4000 сомонӣ будаст тавобати ҳамин. иншоалло ки худованд шифош метавад. хай мо сабаб мешем бародаро. ин мо як сабабгорем шифодиҳанда и аллоҳ худаш аст. аллоҳ шифош метавад иншоалло. ана комит ки метонем бародарҷоно ёрдамаш кунем. кадомит ки наметонем дар ҳаққиш дуо кунем иншоалло ки иам беҳтарин аст иам хуб аст. кадомит ки метонем бародарҷоно. хоҳиш мекунем аз шумо бародаро. бовар кунед ман 10 минут дар пеши ҳамин модар истодам. 10 минут дар 10 минут ҳамин модар хаб кардагӣ нестай. ин модар абсолютно хаб кардагӣ нестай. наметонад. ба ҳамон хотир аз шумо хоҳиш мекунем бародаро. наметонед паделитса кунен ҳамира. паделитса кунен ки штоби дигарон бибинанд дар ми кори хайр дар ми кори савобам шумо ане қӯшед. илтимос бародаро. баъд як чизи дигарро гуфтанем бародаро. ҳамин канали бародарро мемонем ба номи таҷмуслим. шумо ин бародарро мешиносед медонед ки ин бародар дар айни карантин бениҳоят хизматаш дар мардуми ғариб расидагӣ буд. ира шумо ҳаматон мешиносед ба ном абу муҳаммад. номи каналаш таҷмуслим. бародаро аз шумо хоҳиш мекунем ҳамин бародар корш фақат дар ҳамин хел корҳои хайр аст. дарои намирам як ёрдам кунем подписатсия кунем мақсад як дастгириш кунем. иншоалло ки иам бародари мо ҳаст. шумо ира нағз медонем. ира бояд ман нагӯм. шумо ҳаматон медонедш бародаро. як дастгириш кунем шабакаи ютубда канал дора. як дастгириш кунем бародарҷоно. беҳад хуб мешавад. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. ҳамин модарро фаромӯш накунем бародарҷоно. худованд нигаҳбонтон боша. гап запаҷон ягон чи? Ассалому алейкум бародаро, апаро хоҳаро. илтимос дар ҳаққам дуо кунед. илтимос аз шумо камеам бошад ба ман кӯмак кунед. илтимос аҳволам бад шудааст. рӯз ба рӯз наметавонам хестау шишта. камеам бошад кӯмак кунед. илтимос. басши баъд бародарои азиз хай хитон дидем ҳоли модара. хоҳиш мекунем бародаро як ҳаракат кунен илтимосда аз барои аллоҳ. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. кадомит натонем дар ҳаққи модар дуо кунем иншоалло ки беҳтарин аст хуб аст. аллоҳ нигаҳбонтон.